ассалому алайкум бинандагони гироми, барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони семои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. дар студияи бо шумо муҳинсиат Амулоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар ҷаласаи навбатии ҳафтавори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр чанд масъалаҳои муҳими шаҳру шаҳрдорӣ мавриди муҳокима қарор гирифт. ҷаласаи навбатии ҳафтавори мақомоти иҷроии ҳокими давлатӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳр Холизода Абдухолиқ гузашт. дар ҷаласа нахуст рафти иҷрои бандҳои ҷаласаи мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳр мавриди муҳокимаи хулосабарорӣ қарор гирифтанд. аз гузориши мудири шӯъбаи умумии назорат ва муроҷиати шаҳрвандони дастгоҳи раиси шаҳр Шодиқ Шомзада маълум гардид ки на ҳамаи супоришҳои додашуда аз тарафи масъулин иҷро карда шудаанд. алоқаманд ба ин мавзӯъ раиси шаҳр Холизода Абдухолиқ мулоҳизаи эротаи худшро баён дошта масъулонро дар ҳама сатҳ вазифадор сохт ки нисбати иҷрои вазифаҳои хизматӣ бештар масъулият эҳсос намоянд. дар идомаи ҷаласа раиси шаҳр Холизода Абдухолиқ фаъолияти муассиси нигаҳдории роҳҳо, бахши танзими анъана ва ҷашнҳои маросими миллиро ҷиҳати муайян намудани миқдори нафарони ба ҳаҷ номнависшуда ва чанд масъалаи дигар андеша баён намуда эротаи хешро дар ин масъалаҳо баён дошт. сипас дар ҷаласаи ҳафтавор ду пешниҳоди прокуратури шаҳр вазъи муҳоҷирати экологии шаҳрвандон ва муроҷиати шаҳрвандон мавриди муҳокима қарор гирифта як қатор камбудиҳо ошкор ва барои ислоҳи онҳо масъулон вазифадор карда шуданд. дар ҷаласа масъалаи падидаҳои номатбуи зиндагӣ аз ҷумла худкушӣ ҷиддӣ муҳокима гардид. раиси шаҳр Холизода Абдухолиқ фоҷиаи дар деҳаи некноди ҷамоати деҳоти рӯдакӣ рухдодаро фоҷиаи хеле нохуш ва бетарафии масъулон дар ҳама сатҳ арзёбӣ намуда гуфт ки ин ҳодиса албатта аз тарафи сохторҳои қудратӣ ҷиддӣ ва ҳаматарафа таҳлил хоҳад шуд ва гунаҳгорон ҷазо хоҳанд гирифт. аз рӯи ин масъала чанд нафар аз иштирокчиёни ҷаласа фикру мулоҳизаи худро баён доштанд. дар хотимаи ҷаласаи ҳафтавор раиси шаҳр Холизода Абдухолиқ хеле ҷолиб ва асоснок чунин таъкид дошт: барои ба халқ хизмат кардан хизматчии давлатӣ будан кифоя нест. инҷо масъулият, виҷдон ва нангу номуси баланди ватану ватандорӣ лозим аст ва танҳо дар ин маврид мо метавонем сазовори боварии халқу миллат бошем. 35 сол муқаддам санаи 26 апрели соли 1986 дар нерӯгоҳи ҳастаи Чернобил садама рух дод. мавзӯъро гузориши ҳамкоронамон Мартаба Раҳмонова ва Талабшод Тошев идома медиҳад. барои истиқболи 30-мин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар арифаи таҷлили санаҳои фархунда ва ҷашнҳои миллӣ ба собиқадорони ҷангу меҳнат, ҷанговарони башардӯст, иштирокчиёни садамаи Чернобил, супоридани тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳамчун дастгирии ятимон, оилаҳои ниёзманди ҷомеа, пиронсолон, маъюбону собиқадорон дар тамоми кишвар, аз ҷумла дар шаҳри Панҷакент низ ҳамчун анъанаи нек роҳандозӣ мегардад. бахшида ба ин санаи таърихи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент баҳри қадрдонӣ маҳфили арчгузории иштирокчиёни садамаи Чернобилро доир намуд. чорабиниро намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ муовини якуми раиси шаҳр Сафарзода Муҳаммад Содир оғоз бахшида ҳозиринро ба муносибати 35-мин солгарди бартарафсозии садамаи Чернобил табрик намуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон зимни мулоқоту суҳбатҳо, сафарҳои корӣ ва дар суханрониҳояшон пайваста таъкид менамоянд ки мо бояд аз родмардони ватан, иштирокчиёну маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ, сарбозони байналмилал, иштирокчиёни бартарафсозии оқибатҳои фоҷиъавори нерӯгоҳи барқи атомии Чернобил, барқароркунандагони сохти Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ифтихор намоем. барои гиромидошти хотираи онҳо ва дастгирии моддию маънавӣ ҳаматарафа тадбирҳои мушаххас андешем. баъдан раиси ташкилоти ҷамъияти иттифоқи маъюбони Чернобили ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе Шарипова Қиматой суханронӣ намуда иштирокчиёни садамаи Чернобил ва оилаҳои бесарпаноҳмондаи онҳоро ба муносибати ин сана муборакбод намуд.
السلام علیکم همصفان و مهمانان گرامی. اجازه فرمایید از نام خودم و از نام تشکیلات چرنوبیلیان شهر دوشنبه شما را به روز یادبود شهیدان رادیاسیونی که سال 2003 از طرف ملل متحد قرار قبول کرده شد که تا حالا در سراسر جهان امروز را قید میگیرند. سپس به برطرف نمایندگان صدمه نیروگاه برقی اتمی چرنوبیل، افتخارنامه تشکیلات جمعیتی اتفاق معیوبان جمهوری تاجیکستان و توفیق‌های خودروی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهری پنجکند سپاریده شد. اشتراکچیان این فاجعه مدهش از غمخوری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان و حکومت و دولت خوشنود بوده منتداری خویش را بیان می‌نمایند. ما چرنوبیلیان هر سال جمع شده یادآوری می‌نماییم. رحمت به اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که با ما غمخوارانه پدرانه میکنم. آنقدر هر سال برای معیوبان، کمبغلان، بی‌پرستاران جمعیت‌های دایر نموده یاری پولی و مالی میرسانم. من امروز با تشبث رئیس شهر محترم عبدالخالق خالقزاده ما را به اینجا دعوت نموده ما معیوبان چرنوبیلیان با تمام ناز و نعمت‌ها ضیافت دادم. منتداری خودم و چرنوبیلیان را به رئیس شهر و پیشوای ملت میرسانم. یک جان تشکر. aynı zaman در شهر پنجکند 30 نفر برطرف سازندگان این صدمه و عائله‌های بی‌سرپناه مانده آنها در روی خط مقامات اجرایی حاکمیت دولتی قرار داشته همه ساله به ایشان کمک‌های مادی رسانیده می‌شود. шаҳри мо хонаи мо сокинони маҳаллаи зардолузор санаи 11 апрел бо ҳамин шиор ба шанбегӣ баромаданд. ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. تشکیل حشرهای تازگی آبادانی در محله زردالزور شهر با جانبداری از دستور سپارچه راهبریت مقامات اجرای حاکم دولت شهر با حکم عنعنه درآمده است. شنبه گذشته یعنی سنه 11 اپریل نیز اینجا مردم باز به هم آمده در شنبگی فعالانه اشتراک نمودند. من میرزویبا بیبیخانی ساکنی محله زردالزور کوچه میرزابدیل میباشم. با صدری رئیس محله ما در گذر خود شنبگی کرده ایستاده ایم. از دیگر ساکنان نیز همین رو خواهش دارم که برآمده و همین محله های خودشون تازه کنند. تازگی این گرمی سلامتی می باشد. شهر ما این خانه ما می باشد. یک خواهش دیگر همین که اگر امکانیت باشد میخوایم که همین گذری ما اسفالت پیش میکرده. شنبگی نباید کسی را از ساکنان محله بی‌طرف گذارد. همین گونه اندیشه بیان داشت یکی از حشرچیان. اگر همه همین مردمای گذر برود و اشتراک کنن و تازگی کنیم اگر شهرمون آباد میشد. بسیارتر ما میگیم که همین شهری ما خانه ما میگیم یا که همین فقط سخن کردی اینا باید اثبات کردن در کار که عمل کردی که همین شهر دسویتن خانه همونها باشد. در صحبت رئیس کمیته محله مطالب قربان و اصرار داشت که مردم این منطقه دائما از روی مقال شهر ما خانه ما فعالیت نموده کوشش به خرج میدن که منزلشان و محله همیشه آباد و زیبا باشد. барномаро идома медиҳем. дар арафаи моҳи шарифи рамазон хабарнигорони мо дар бозори марказии шаҳр оид ба нархи маҳсулоти хӯрокворӣ бо тоҷирон ва харидорон ҳамсӯҳбат шуданд. در عرفه ماه شریف رمضان گروه ایجادی تلویزیونی سیمای شهری پنجکین در بازار مرکزی شهر با نرخ محصولات خوراک و حالت با وقوع پیوسته در این ایامی که واقعا در قلمرو کشور ما نرخ نسبتاً بالا می رود با صاحبکاران و تاجران ساکنان شهر و دیهات پنجکین یک صحبت آشکارا انجام دادند که ما فشرده از این صحبت ها را منظور شما می سازیم. نرخ روغن چند بود شما با؟ نرخ روغن 1 لیتر حساب کنیم. بله ها. 1 لیتر به حساب کنیم لیترش 25 سوم 60 تومان. این روغن پخته یا؟ روغن پخته. روغن رستنی چی؟ روغن رستنی 24 سوم. خب مثلا همین روغن ها دو چمپولی از چمپولی تا چمپولی پروفسیونال. روغن مادچو هست 1 کیلو سدش از 300 سالشه
Халона шампунь асама халона? Ама халон 200 сомон. 200 сомон. Баҳана барои чам нах кемаршо равған мардум бисёр шикоят мекунанд. Барои ки ҳамон заводое ки равған мебаранд ба фикри равғонашо тамом мешавад. Ин вақти то равғани нав омада меша ба фикри нархо мебардорад. имрӯз 1 кило қани сафед чанд пул? 10 сомон. Шакар? Шакарам 10 сомон. 10 сомон. Набот? Набот 11 сомон, 12 сомон. Печак? Печак 12 сомон. ин нисбати порсоқ қимат аст. Порсоқ қимат. Мана моҳи шарифи рамазон оғоз меёбад. Ягон хел умед ба паст шудани нархҳо ҳаст? Паст аст. Масалан мардум мегӯянд ки ҳамин тоҷирои панҷагии худашон худсарона нархҳои қимат мекунанд. Некун нарх дасти моғане барои ки мо панҷум даст мегирем. Мо ҳамин чиз ки аз болон бигирем фоидаашо монда мисал 10% фурӯш мегӯяд аз 2% то 10%. Акун дар да дасти монда исторад. Чанд дана мефурӯшед? 100 та. Чанд сомонӣ? Як ҳафта мегирам 2 мефурӯшам. 2 сомонӣ? 30 сомон дасти мо рӯған гирем карточка нархаш қимат. Ор қимат. Хай ор майла ор мисол нонаш домо. Ин чанд? Мисол биядер бозор ҳама чиз қимат. Карточка чанд пул аст? Карточка 4500. ин мо ҳамин рӯзи систем мебем чикор кунам намедонем. ҳамин рӯғана чанд пул харидӣ? 210 сомонӣ? ин чанд кило? 8 кило навистагар. ҳай бакри шумо арзон қимат ми? من گوش خریدم 70 سوم کوچه با این طرف کوچه با 65 سوم نخواد آخه انصاف هم در کار آخه کی از رمضان ها ماه رمضان با خودم نمیترسم ولی خود من خودم حاضر کردم مجبور رمضان میخریم ده چیکار کنیم اون امروز گوشت چه نرخش 60 сомония ман ин кӯчаҳо овоза кардам ки 70 сомон кардем дурӯғ ин гапҳоя нефаҳмидам ман ин кӯча чанд мо пурсидем 70 сомон гуфта воима кардам 60 сомона манам моҳи шарифи рамазон оғоз мешавад ягон умед аст ман арзон кунӣ ба دوشنبه چی میاد بید اگه چند دوره اینجا 60 اینجا هیچ جیوه کجا زیاد نمیشه این مول همین گوشت یک هفته پیش گوشت 55 سوم چی میاد برو 10 سوم خرید و بازار ما یک چیز نمونده لیست بزرگ مرده سلطانه هیچ چی نیست بزرگ بودو نه گفت نه گوزن همیشه دیم برای میارانه برای همه قیمت شده در خاتمه این گزارش ما امید برام می‌کنیم که صاحبکاران و تاجران شهر و دهات پنجکین در ماه شریفی رمضان با هر واسطه کوشش به خرج می‌دهند که برای پس کردن نرخ مخصوصاً محصولات خوراکواری از تمام امکانات‌ها استفاده می‌نمایند و این یک عامل مهم خیر و ثواب در این ماه مبارک خواهد شد. ҳамасола санаи 12 апрел дар ҷаҳон рӯзи кайҳоннавард таҷлил мегардад. мардум алоқаманд ба ин сана чӣ андеша доранд? гузориши дигари барнома ба ин суол посух мегӯяд. юрий алексеевич гагарин бо киштии восток ба кайҳон парвоз намуд ва бо ҳамин ба азхудкунии кайҳон аз ҷониби инсон асос гузошт. ӯ 108 дақиқа дар кайҳон парвоз намуда аввалин шахсест ки бо чашми худ дидааст ки замин доирашакл аст. парвози юрий гагарин саҳифаи нави таърих дар кайҳонро кушод. аз ҳамин вақт рӯзи 12 апрел ҳамчун санаи муҳим дар тамоми дунё ба қайд гирифта мешавад. бо инкишофи минбаъдаи фаъолияти кайҳонӣ ҳамасола инсоният бештар дарк карда истодааст ки ин сана давраи наверо дар таърихи инсоният мекушояд ва такони ҷиддие баҳри рушди тамаддуни умуми башар мегузорад. дар аввал ин рӯз ҳамчун оғози давраи кайҳоннавардӣ ба ҳамагон маълум буд, аммо 7 апрели соли 2011 дар маҷлиси умумии ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид ки ба ифтихори 5-мин солгарди аввалин парвози инсон ба кайҳон барпо гардид, 12 апрел ҳамчун рӯзи байналмилалии парвози инсон ба кайҳон эълон гардид. ба ҳамагон маълум аст ки 12 апрел ҳамчун рӯзи кашфи коинот ба ҳисоб меравад. бинобар ҳаминам имрӯз аз якум парвози киштии кайҳонӣ бо кайҳоннавард юрий гагарин 60 сол гузаштааст. чӣ тавре ки аз таърих мо медонем барои
фати коинот аввалин маротиба циолковский олими рус ба таври назаривӣ парвози киштиҳои кайҳониро пешниҳод намуд ва аз тарафи конструктори маъруфи рус королёв якумин киштии кайҳонӣ сохта шудааст. имрӯзҳо дар натиҷаи тараққиёти илм ва техника дар фати кайҳон бисёр муваффақиятҳо ба даст оварда шудааст. якумин маротиба космонавти собиқ шӯравӣ Леонов ба фазои кушоди кайҳон баромад. киштиҳои кайҳоне ки дар аввал ба коинот фиристода мешуд аз як космонавт иборат буд. имрӯз бошад то 12 нафар космонавтҳо дар як киштии кайҳонӣ парвоз менамоянд. ё чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, аввалин маротиба киштии кайҳонӣ бе кайҳонавард буран ба коинот фиристода шуд ки аз рӯи замин истода ҳаракати он дар меҳвари замин идора карда мешуд. имрӯз аз он санаи таърихи 60 сол сипарӣ гардида ҳамасола рӯзи 12 апрелро ҳамчун рӯзи кайҳонавардон таҷлил менамоянд. ба ин муносибат имрӯз пурсише гузарондем дар байни сокинони шаҳри Панҷакент ки дар ҷомеа имрӯз то куҷо аз ин рӯйдод огоҳанд ва дар бораи кайҳон чӣ чизҳоро медонанд. рӯзи 12 апрел мо аз таърих медонем ки соли 1961 аввалин парвози инсон ба кайҳон ки Юрий Гагарин номбош аз давлати Россия ба кайҳон баромад ва ин восита дар илми кайҳоншиносӣ як табаддулоти нав ҳам шуд, зеро инсон аввалин бор болои моҳ баромад ва осмонро кашф кард. ин хуб аст ва ин рӯз бевосита дар ҷаҳон бо қонунгузориҳои байналмилалӣ рӯзи кайҳонавардӣ ҳар сол ҳамин рӯз ҷашн гирифта мешавад. мо ҳамагон медонем ки 12 апрел рӯзи кайҳонавардон мебошад. ин сарчашма мегирад ки аввалин парвози Юрий Гагарин ба кайҳон мебошад. рӯзи кайҳонавардҳо буд дар замони шӯравӣ. бо вуҷуди ин буданд нафароне ки аз будани чунин рӯз ва рӯзи 12 апрелро ҳамчун рӯзи кайҳонавардон таҷлил намуданд маълумоте надоранд. рӯзи 12 апрел ахло намедонам. имрӯз қариб тамоми дастовардҳои илмии бани башар аз алоқаи мобилӣ гирифта то интернет ба кайҳон бастагӣ дорад. бояд гуфт ки аввалин кайҳонаварди шӯравӣ Юрий Гагарин 9 марти соли 1934 дар Федератсияи Русия ба дунё омада шахсест ки аз байни 20 довталаб барои парвоз ба кайҳон интихоб гардид. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Талабшод Тошев барои барномаи иттилоотии Пайғом. идомаи барномаи иттилоотии Пайғом. дар муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи кайҳонавардон чорабиниҳои маърифатӣ оид ба фанҳои дақиқ гузаронида шуд. ҳафтаи фанҳои математика, физика ва технологияи иттилоотӣ дар муассисаи давлатии литсеи шаҳр Хотирмон сипарӣ гардид. дар доираи ҳафта омӯзгори ҷавон Саодат Зафарзода бо хонандагони синфи 7В бахшида ба рӯзи кайҳонавардон чорабинии берун аз синфиро таҳти унвони «Мо ва кайҳон» ҷолиб гузаронид. чорабинӣ аз бахшҳои гуногун иборат буд. дар он фаъолиятмандии хонандагон мушоҳида гардид. дар чорабинии толибилмон дар бораи ҷирмҳои осмонӣ аз таърихи кайҳонавардӣ, аз тарҷумаи ҳол ва рӯзгори кайҳонавардон Юрий Алексеевич Гагарин ва Валентина Терeshkova маълумотҳои пурарзиш доданд. парвоз ба кайҳон. аз замонҳои қадим одамон орзу мекарданд ки ба кайҳон парвоз кунанд, аммо ин орзу фақат 12 апрели соли 1961 ба амал омад. ана дар ҳамон рӯз соати 10:55 вақти Москав майёр Юрий Алексеевич Гагарин бо киштии фалакпаймои Восток ба кайҳон парвоз намуд ва ӯ як маротиба атрофи заминро давр зада ҳамон рӯз дар ҷои таъиншуда сиҳат саломат ба замин фаромад. дар замони ки ҳоти шӯравӣ илми кайҳоншиносӣ хеле тараққӣ кард ва ба натиҷаҳои назаррас ноил гашт. олими машҳур шӯравӣ Сергей Павлович Королёв ақидаҳои сиҳатпосукро амалӣ гардонда сохтан ва аз мадор баровардани корҳои худро ба анҷом расонд. 4 октябри соли 1957 аввалин маротиба дар ҷаҳон радиф маҷмӯи замин саргузашт доданд. дар ҷарони чорабинӣ ҳамчунин забондонии хонандагон санҷида шуд. онҳо бо 3 забон сурат гирифтани аввалин парвози инсонро ба кайҳон иброз доштанд. 12 апрели соли 1961 дар итиҳоди шӯравӣ ҳодисаи тарихӣ рӯй дод. Юрий Гагарин ба космос парвоз кард ва ин роҳи кайҳонавардиро барои кайҳонавардон боз кард.
12 апреля 1961 года советский космонавт Юрий Гагарин на космическом корабле «Восток» стартовал с космодрома Байконур и впервые в мире совершил орбитальный облет планеты Земля. Полет в околоземном космическом пространстве продлился почти 2 часа. В Советском Союзе праздник установлен указом Президиума Верховного Совета СССР от 9 апреля 1962 года. Отмечается этот праздник под названием День космонавтиков. 12 aprel 1961 yil bu buyuk tarixiy hodisa yuz berdi. Yuriy Gagarin jahonda birinchi bo'lib kayvonda parvoz etdi. Bu esa odamlarga kayvonga qarab yo'l ochdi. Kemaning og'irligi 4725 kilo va uni 230 kilometr balandlikgacha chiqishi ko'zda tutilgan edi, ammo u 327 kilometr balandlikgacha chiqdi. Today is Cosmonauts Day. On April 12, 1961, at 7 minutes past 9 in the morning Moscow time, the Sputnik spaceship Vostok made the first round of the Earth. бахши дигари чорабинӣ оё медонед буд ки хеле шавқовар гузашт? می‌بیند که اگر سیاره زحل را به آب ماند، آن در سطح آب شنا خواهد کرد. زیچی میانه ماده زحل از زیچی آب 2 مرتبه کمتر است. хонандагони синфи ҳафти ве дар саҳначаи парвоз ба кайҳон хуб нақшофарӣ карда орзуву омоли олимони соҳаи астрофизикаи тоҷикро инъикос карданд. сипас барои иштирокчиёни ин чорабинии судманд порчае аз филми ҳуҷҷатии Юрий Алексеевич Гагарин намоиш дода шуд. бардошти худро аз чорабинӣ муовини директор оид ба таълим Нодира Гадоева чунин иброз дошт. бо ташаббуси омезгори ҷавон Зафарзода Саодат оид ба иҷроиши барномаи омӯзиши 20-солаи фанҳои дақиқ ва табиӣ чорабинии берунасинфӣ доир ба мо ва кайҳон бахшида ба 12 апрел рӯзи кайҳонавардон гузаронида шуд. чорабинии мазкур дар сатҳи баланд гузаронида шуд. маъмурияти муассиса боварӣ калон дорад ки омӯзгорони фанни дақиқ оид ба иҷроиши барномаи 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ ва табиӣ саҳми худро мегузаронанд. ин хонандагон дар дарс хеле фаъол буданд, ташаббуси назм нишон доданд, донишу маҳорате ки дар рафти дарсҳои физика аз худ карда буданд ба мо намоиш доданд. омӯзгорони ҷавонро дар литсеи шаҳри Панҷакен муаллимони пуртаҷрибаву варзида роҳнамоӣ мекунанд. ҷавонон аз усулу пайраҳаҳои тайкардаи онҳо ибрат гирифта фаъолияти педагогии худро пеш мебаранд. имрӯз рӯзи 12 апрел рӯзи иди кайҳонавардон аст. ҳамаи омӯзгорон, ҳамаи хонандагони муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакенро бо ин рӯзи ид табрик мегӯям. мувофиқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар сартосари Тоҷикистон 20-солаи фанҳои омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиӣ, риёзӣ эълон карда шуд. яке аз шохаҳои муҳими ана ҳамин фанҳои дақиқ фанни физика ва астрономия ба ҳисоб меравад. ба ғайр аз ин бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни илм, фурӯғи маърифат байни хонандагони муассисаҳо эълон карда шуд. чорабинии имрӯза гувоҳи онро медиҳад ки хонандагони мо аллакай ба ин озмун омодагӣ дида истодаанд ва дарси имрӯзаи омӯзгори ҷавон Зафарзода Саодатро ман ба мақсад расида ҳисоб мекунам. барномаи алоҳида аз ин чорабинӣ намоиш дода мешавад. гузориши Фирӯза Одилзода ва Нек Муҳаммад Мирҷонов. ёдовар мешавем ки барномаи алоҳида аз ин чорабинӣ намоиш дода мешавад. бахшида ба 70-солагии омӯзгор ва шоир Мурод Саидалии Масорӣ маҳфили фарҳангӣ ширу шакар баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. ба муносибати 70-умин солгарди омӯзгор ва шоир Мурод Саидалӣ Мазорӣ дар толори маҷлисгоҳи шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакен маҳфили фарҳангӣ ширу шакар баргузор гардид. ин маҳфилро рови барнома Гулнора Умризода ҳусни оғоз бахшида дар бораи зиндагинома, фаъолияти омӯзгорӣ ва иҷодӣ муаллиф маълумоти муфассал дод. сипас намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен
مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستخوکی رئیس شهر افضلشاه دوستزاده ضمن سخنرانی خویش درباره فعالیت آموزگاری و ایجادی مراد سیدعلی مزاری سخن گفت. او را برای نسل‌های امروزه یک نمونه عبرت ارزیابی کرد. از نام رئیس شهر پنجکین خالقزاده عبدالخالق صنوبر مراد سیدعلی مزاری را با این سنه فرخنده عمر صمیمانه تبریک و مبارکباد گفت و در یک فضای تنتنوی به او تحفه خاطروی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین را سپارید. از نام رئیس شهر پنجکین محترم خالقزاده عبدالخالق صنوبر و از نام کل کارمندان مقامات اجرایی محل دولتی شهر پنجکین صمیمانه تبریک و شادباشی میگویم. بگذار که عمر جاودانه شما 700 ساله ها پایدار باشد. بگذار که همه آن ایجادیات و همه آن مصرع هایی که در سبک و صدای فرهنگ بادی زرافشان است همه وقت جاودانه شعله‌ور باشد و پرافشانی کند. در این محفل با شکوه مراد سیدعلی مزاری اشتراکچیان این محفل را بار دیگر خیر مقدم گفت. با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین، شعبه فرهنگ، یار و دوستان، استادان، همکاران، خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم‌های 6 و 30 همه آنهایی که در محفل شیر و شکر او شرکت ورزیده با سرود و ترانه ها، سخنرانی ها، قرائت شعرها و دیگر تمنیات اشتراک ورزیدند سپاسگزاری نمود. هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان، هیچ تلخی نیست در دل تفتر از فراق دوستانی پرنر. من امروز در این جشن یک گروه همکورسانی عزیزم که 50 سال مقدم آموزشگاه پداگوژی شهر پنجکین را ختم کرده امروز در رو برو میبینم خیلی شاد هستم. به همین چاربینی که برای حرمت شده آمدید هزاران رحمت میگویم. در محفل شیر و شکر بخشیده به 70 سالگی شاعر مراد سیدعلی مزاری همکاران، یار و دوستان، همسبقان، خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم‌های 6 و 30 اهل فرهنگ و هنر همه آنهایی که او را دوست می داشتند با سرود و ترانه ها، با قرائت شعرها، با تمناهای خیلی صمیمانه حرف زدند. بار دیگر صاحب جشن را با این لحظه های خیلی زیبای زندگی 70 سالگی بهار عمر تبریک و تهنیت نمودند. در خاتمه این محفل خیلی زیبا بار دیگر صاحب جشن مراد سیدعلی مزاری با همه آنهایی که در برگزاری این محفل سهم گذاشتند عرض سپاس نمود و اظهار داشت که هیچگاه این لحظه های ناتکراری عمر از خاطر او فراموش نخواهد شد. متحگران برنامه نیز صاحب جشن مراد سیدعلی مزاری را با مناسبت 70مین سالگرد بهار عمرش صمیمانه تبریک و مبارکباد میگوییم. با او تنی صحت، خاطر جمع، دوران خیلی زیبای پیری و فعالیت ایجادی پرثمر تمنا داریم. بینندگان گرامی یادآور می‌شویم که برنامه الهیده از این محفل نمایش داده می‌شود. تماشابینان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما تنسیتی و خانواده را خواهانیم تا برنامه دیگر شاد و پیروز باشید. خیر.